Салом духтаро, созен назен саломатиё хуба нигоҳ кунед бори нав омадай. Тамоми намуди инам хел пижамаҳои муслин омадагай, такпӯшои хушрӯ омадагай. Инам марҳамат касседа дар корай биёен. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, марҳамат 12 дарвоза 9 қатор. Ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран. Касседа дар корай муроҷиат кунед. Нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯни пижамачо. Ина ваёра дидена такпӯшора 10 сомон. Иҷада бо 5 сомонаш ҳам доранд. Кадомиш дар корайтона рақамҳо дар рӯи экран ҳаст. Омада натонен нависен, доставкатон мекунам. Ира бинен духтарако чӣ хел фасонани двойко. Материалшон лапшай ҳам сабука ки хушрӯай 85 сомон двойкача да гап нест. Бори гуанҷои чанд та расветкаи хушрӯ дора. Марама духтаро дар кортон бошанд нависен дар ва как доставкатон мекунам. Ё ки биёен. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза 9 қатор. Баъд медонед ини хе двойко дорам паплинак 50 сомонай бо арзон мешавад духтаро. Большмеркая, ина большмерка мепурсинед. Двойкачои фасони паплинак большмерка қаддошонам нигоҳ кунед дар розам ҳастай калташам аст. Чангл дора. Марҳамат касседа дар корай духтарако бинависен, доставкатон мекунанд. Двойкои фасони муслин омадай духтаро. Ира бинен аҷоиботай муслин. Ҳозир вайда нишон метавонам. Тройка? Тройка будай духтаро. Нигоҳ кунед да чӣ хел фасонакай. Ина марҳамат касседа дар корай тройкои муслин. Хитон медонед на материалш чӣ хел хушрӯи муслина. Нархаш чанд сомай? 130 сомон. Нигоҳ кунед қисми болора бинен 130 сомони ҳамаш муслинай. Диден духтаро. Гилош беҳад бисёрай бори гуанҷо. Шута мепӯшен роҳатай дар тобистон. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза 9 қатор. Беҳтарин варианти анам хел пижамора шумо аз анами нуқтаи савдо меёбед ки нархҳои дастрас дорад духтаро. Бинависен расмоша бо мепартен. Ина ино чандай? Қадвойкача хушрӯай 85 сомай. духтаро материалш роҳатай бовар кунед бори гуанҷом ха материалш хушрӯчае ки маъқултон мешава. Як борак биён бо аз наздик бинед. Духтаро ира бинени қа хушрӯай 100 сомоне бори нав омадай 100 сомони. Ина касседа дар корай марҳамат диден сиёшам аст, бардовишам аст бори гуанҷо. Аҷоибот фасонай брукушку беҳтарин. Ма материалш шумо да нишон кунам. Материал ира бинен 100 сомон. Уна нигоҳ кунед духтаро сиёшам ҳаст. Ана у гилдуракош чанд сомаянд? Ина диден чӣ хел хушрӯ 100 сомон. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза 9 қатор даянд. Бори навшон омадага. Ина нав шодан борора. ҳам қабисёрай бор, ҳам фасонай бор. Боварӣ дорум ай наздик биёен маъқултон мешава. Ина и двойкои вая дидестен тигрёвкара духтаро. Чанд сомай? 100 сомонай двойкои тигр. Аҷоибот фасонак пахтаи тоза. Мана марҳамат ҷа модел беҳад зиёдай. Инаи пижамо двойка тройка ҳама чиро арзон кардагӣ на. Шумо бинависен духтаро. Ман аввал гирифта будам. Ина бинависен расмоша мепартоянд тамошо карда интихоб кунед. Духтаро нигоҳ кунед такпӯшои фасон омада. Ина инамуд комплектошам ҳаста. Ина дар кортон боша ҳатман биёен. Баъд нигоҳ кунед борои вай гуанҷу пижамои фасон беҳад бисёр омадагай муслино 130 сомон тройка қисми болора нигоҳ кунед. Ана баё тройкаян ҳамаш. Анаи поёнбудагиёш чанд сомай? Инаи поёнбудагиёш 100 сомонай четвёркая. Марҳамат касседа дар корай нависен доставкатон мекунанд ё ки биёен. Баъд медонен ини и тарафа бинен. И тарафиш чанд сомай? Чанд сомай? Тройкора хушрӯгиша диден духтаро. Инам ё тройкаян 100 сомонанд. ҳам фасонай борош. Мана марҳамат биёен. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза 9 қатор. Мана ин намуд такпӯшако омадаган 35 сомонай. 35 сомон. Марҳамат интихоб хеле ва хеле зиёдай дӯстони азиз. Касседа дар кора пижама, двойка, такпӯш. Пас инами нуқтаи савдо биёен аз 40 сомон сар мешаванд. Ва ёшон двойкошон аз 40 сомон сар мешавад. Духтаро марҳамат нависен.